Ҳа, чӣ шуди, рафтем? Мо ин пулҳоя ҳифз карда наметавонем. Яъне чӣ? Бояд мошин харем. Боз сар кардӣ? Мо маслиҳат кардем ку, ҳама хароҷотҳое менависем, баъд ҳисобот метем. Э, охир иқа пула гирифта гаштан хатар дорад. Ту чӣ мехоҳӣ, ҳамин кати маршрутка шинӣ? Мошинбозор кор мекарда бошад имрӯз? Мошинбозорро чӣ кор мекунӣ? Ина аз Автоподбор ТЖ интихоб мекунем. Бо ин грузе бикӯ. Э, ино дар Тоҷикистон ҳам офис доранд. Ба фикрам, шаҳри Хуҷандам кушодагӣ. Кани, як бор занг зан. Салому алайкум. Салом алейкум. Чӣ хел шумо, аку, хуб? Мешавад, шумо нағз? Мо бо дӯстам як мошин нағз хариданем. Дар Хуҷанд офисатон ҳаст? Албатта, офиси мо дар шаҳри Хуҷанд ҳаст, бародар. Ҳози ман локатсия шумо дар равон мекунам. Ҳатман меравем, раҳмат. Раҳмат, ако. Майли, хуб, саломат бошед. Надидӣ, чанд та доранд. Зиндагӣ хеле осон шуда буд, мо бехабар рафтем. Шумо беҳтарин интихобро кардед. Медонед барои чӣ? Барои чӣ? Дар ширкати мо мошинҳои босифат ва нархи арзонро харидорӣ карда медиҳем. Бисёр хуб. Дар ширкати мо ҳама чиз шаффоф аст. Шумо марки мошинро интихоб мекунед, мо рӯзи ауксионро муайян мекунем, шумо аз хона нишаста иштирок мекунед. Нархаш ки маъқул шуд, мо харидорӣ мекунем, то дари хонатон бурда мерасонем. Акуҷон, мо Инстаграм ба шумо мебинем, мебинем, ки ҳама вақт мошинои нағз мебиёрдтон Тоҷикистонда. Лекин медонед чи, ака, ҳозир ҳамин рӯз, худи ҳозир мошин дар Ҳозир чӣ хела мошин? Рейндж Ровер. Маркаш муҳим не, акуҷон, не, рангаш сафеди хушрӯ бошад, шуд. Бахтатон баландӣ кард, якта зӯраш ҳаст. Хуршед, баъд аз садама мошина дидем, ки пул набуд. Пула куҷо кардӣ? Фаридун, ҳозир вақт ҳамин гап аст? Духтур! Ором шав, Хуршед. Духтур, духтур, ҳоли Хуршед бад шуд. Духтура, ҷеғ занед. Ором шав. Буроед инҷа, мумкин нест тутунтон. Буроед, зудтар буроед. Зудтар буроед. Тезтар буроед, тезтар, тезтар. Кани, тезтар, тезтар буроед. Шуд, оксигена пайваст кунед, сардед.